Занакҷон, чӣ кори кардасӣ? Омади мардак? О мардак, обед тайёр кардеста. Э, зани ма қобилайда. Кудом кори тиро таъриф кунам намедонам. Раҳмат, раҳмат, мардакҷон. Мардакҷон, бура бишин, ё завқу тами бардору мебарам та. Майла, майла, ҳадаки занакҷон. Хоб, хоб. Ана. Бер бузуву кунем ки бо начальник яке занг мезана. О! Пулти кондиционерам овардам, ай ки бинете. Ҳато одами коригар стресстома. Занак! Э, занакҷон, ҳамун чойи авхоту биги биё. Айшав то рӯзи дара будум. Ҳами хел монде шидам ки хака кори давлат ай, кори давлат. Кор накунӣ намеша. Тез кун. Дулан. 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 Оҳ, Дулан. Э дар мардакам садқа, э дар мардакам садқа. Ин мардаки ман ҳақиқатанам кор мекунад. Монда шудагиай. Шави дароз кор мекунад, рӯз хоб мерава. Ин дафъа воҳ бача, 16 та телефонро қатор карда. Ман телефон надорму телефонҳои пеши раби. Инами телефонаш сап сафедаки хушрӯ будае. Ин телефон женскоя. Оля ай хоб хеза буд, ман телефонша мара бита. Дулан. Дулан рафт. Дулана ман кар. Дулана ман кар, Дулан рафт. Мардак. Дулан. Э мардак. Ба ҳазур хора. Ӯ дулан холияй. Чӣ? Холияй? Ана баъд ҳамин хел карда дина шаб овардам. Шумо ки овардед инҷа? Ман завҷам овардам. Завҷатон? Шумо киро овардед? Ман худам трактор меронам. Тракторист шумо. Ман шумо модаратон таваллуд мекунад? Шумо аҷоиб одам будед. Модарам не, манам завҷам овардам инҷа ба. Таваллуд кардам? Не, ҳола интизор шуда истодиам манам. Чӣ хел майда чой ба аз они ман бачаҳо, ман камтар якам вайда сал зиқмам. Чӣ? Барои чӣ зиқ шумо? Фаҳмидам, якум фарзанд барои ҳамин бошад. Пешпазак нашавед. Соли гузашта занак таваллуд карда буд, 11-умаш духтар. Ҳайн дазна? Чандин фолбино табибо рафтам. Ҳамин таърию намиба нашинед гуфтам. Дубай рафтам, Қумба. Писар шавад гуфтада. Ана ини интизор ҳастам, агар ҳамин рӯзам духтар шавад, ман намедонам худама чӣ кор мекунам, ё вая чӣ кор мекунам, ё вая чӣ кор мекунам. Фаҳмидед? Агар ба ногу ягонтон писар шуда монад аз они шумо, ҳамин як писар ба ду духтар бартер ба чӣ хел шумо? Монед ин гапотон. Хеле намешад ака. Тоба. Ман ани ман баръакс аст. Ани шумо духтар гуфтед ми? Ани ман ҳамаш писар шудааст. И қандатон занеди. Шумо ба Худованд қада додагӣ несту, дига ҳама чиза додагӣ будааст. Худо ба шукр мекунам. Шумо чапана шидагӣ устод. Ассалому алайкум. Хоҳарҷон, чӣ шуд аз они ман? Исмоилов кия? Исмоилов? Ман зани ман таваллуд кард. Зани ман таваллуд кард. Мумкин аст шуморо? Хурсанд мерада ака. Ба фикрам занашон таваллуд кард, ба фикрам. Бачадор шид. Чӣ гап шуд, духтурҷон? Акаҷон, бахшиши зиёд, ҳамдардима қабул кунед. Вақти зантон таваллуд карданда гузашт. Занум гузашт? Чӣ гап, чӣ гап? Чӣ гап, чӣ гап? Я хурсандия бошад. Ин ба фикрам ашки шодӣ кардам ва ё не, ашки шодӣ ин хел намешавад. Вай нигоҳ кунед, бари ҷомаш ки то пок кард чашмаша, як фақир об шуд. Не, ё то фаҳмем чӣ? Биёед, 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 намерем. Чӣ мегӯед? Чӣ? Боли ин кор ба рафта намешава, гирияҳош бисёр бадвоӣ мешавад. Баланди бад, а? Э, ҳамин духтар чие гуфту, ҳамин чи? Ҳамин бечора дилашон об карда, ҳамин духтар баромада. Ким чӣ гуфта? На кори нағз нашуда. Мегум дугоник таваллуд карда бошад. Не, ба фикрам худашон таваллуд карда. Гузаред, гузаред, гузаред. Тақдир ҳамин буда, ака. Акаҷон, акаҷон, шуморо ҳамин мумкин аст? Акаҷон, зиқ нашавед, зиқ нашавед. Бандагӣ, бандагӣ. Ҳамин будаст, дунё ҳамин будаст. Дигаша мегиред. Бахшиш, бахшиш, акаҷон, зани шумо сиҳату саломата. Вай одаме гуфтум ку, вай гузаштаги, вай дига одама. Зани шумо дугоник таваллуд кард. Ягон чи сафедӣ метиҳен ма? Не, апа, ҳамин мурд гуфтӣ, мурд. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Салом. Ина кани як харбузаро худат бизан, аҷон. Кани ҳамеша пурсед чанд сом? Бародар ҷон. Чанди харбуза? Харбуза чанди? Ана ҳамин харбуза. Харбуза? Чӣ? Харбуза? Ё тарбуз? Не, не, харбуза, харбуза. 60 сомонӣ ака. 60 сомонӣ бизан, аҷон. Қимат? Арзон мешавад? Мешавад, мешавад. Э, гӯш кунед, 50 метиям. Чанд? 50 метиям. 50 тият, ман дута метиям. Мошина кушоед дараша. Э, иси, иси, бародар. Занакҷон, ина деҳқони аз деҳқони асил. 40 сомон метиям. 40? 40. 40 сомон. Чандта мегиред 40 ба? 40 да сета мешавад? 4та гир. Мошина кушоед, мошина кушоед. Як дақиқа. Бе Як дақиқа истед, бародарҷон. Додарҷон, ҳозир мо тарбуза мехарем. Ина деҳқони асил. Деҳқонем, деҳқонем. Ман ҳамин 30 сомон метиям, 30 та. Як бора 6 та ти. Ҳафта мегир. Мошина пеш. Ҳафта, ҳафта. Э, ҳозир, ҳозир. Бародарҷон, як дақиқа, як дақиқа дига. Ҳамин 20 сомон метем, 8 дона мегирем. Тамом дига, 20 сомон метем. Ака, медодагита тезтар тия, соҳибаш омадиста. Хай гузар кани, акай Садӣ. Э, зинда бошӣ. Чанд касид, рости гап, ҳами қаме комута намеёвум. Ина ҳарчи ки ҳамин рӯз насиби дидор буда. Як пиёла чой гирем, гуфтем як ҷоя. Ҷои зур буда. Салқин, ака. Ака, барои худат, ака. Заказ кардам. Хуш омадем, хуш омадем. Баъд аз 2 минут пас авқоти шумо тайёр мешавад. Хуш омадем. Э, раҳмат, апа, раҳмат. Э, хоҳарҷон, тез кунед ки мо вақт надорем. Мо шофёр да, шофёр. Майли, майли, акаҷон, ҳозир, майли. Хай, дига чӣ гап хабари нав, ака? Коро чӣ хел, ака? Коро? Хай, рост дигам, ҳамин рӯзҳои охир, рӯзҳои охир ҳамин хонуду то 17 нафар нашава, хов намебурам. Ака, шумо ҳамун маршруткада одат кардаги, а? То 17 нафар. Э, ака, як чӣ пурсум, рост боша? Ҳамин фаҳмидум ки аянга ҷудо шуде. Ҳака зиндагиай пастии баландӣ дора. Ҳо, ҷудо шидум. Не ки фарзандо худум думон. Хонау дар ки дамонд? Хону дар? Хону дар ҳамун занак дамон. Пуло чӣ? Пулҳо, пулҳо. Пуло адвокат дамон.